Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Алейкум ассалам. Ҳама каса хуш омадед. Алан мehmon шуморо нигаҳ боша. Як бародарай барои блогеро ки нав канал мекушоен, шумо дар интро дар кора ёки шапкаи канал ёки рекламаи каналтон дар Instagram, ин бародара силкаи Instagramша мемонам ва номерои Telegramша дар комментария мемонам. Дуроин кати шамсуба шавен бо нархи арзон мекунад ва беҳтарин шапка баннери канал ва каналтон бо реклама дар Instagram мекунад. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳ боша, ободу сарбаланд боша. Аки як рекламаи хидмат мемонам. Инҷа дар номери манай, номери ман WhatsApp дорад, дар WhatsApp занг занед, билет бо нархи дастрас мегирем. Ва инҷа дар номери ҳамсарам барои модаро, барои апаву хӯҳаро модаро занг занед дар ин номер. ин авиакасса барои шумо. ҳама каса хуш омадед. аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон боша. ман дар хизмати шумо. бо як борга огоҳ кардам ки ин барои занакоам. бо мардако занг назанед ки ман ягон кори безебтон мекунам. яду бародаро хай занг задам, вақте ки ман яду кор катибан будам, дар номерои ман занг задем ки ман нидаступӣ будам, кор карда будам. дар ин номер занг задем ки акам куҷодай, барам ин занг назанед, дар ҳамин ки занг задем ки ҷавоб надодум, ҳатман дар шумо ҷавоб метиҳем. одоба риоя кунед ки ман шуморо ҳурмат кунам. барамқа ин номер барои апаву хӯҳаро, барои модаро, ин номер барои бародаро, билет бо нархи дастрас, обод сарбаланд бошед. леки ҳатман бародаре ки силкаша дар комментария мондагим, инстаграмаш дар касе инстаграм дорен, обуна шавен ва касе ки ягон реклама заказ карданед дар инстаграм метавонед дар инстаграмаш нависед ва телеграмшам дар поён мондагим. дуроин баннер заказ кунед ва шапка описания канал ҳамаша тоғри мекунад. ман дар хизмати шумо.